салому алайкум дӯстони азиз. Ман албарес мегӯм уже бародарое ки дар Москван медонанд ки чи ай. Яъне ки интернет магазин мо дар душанбе ки бошем сомонтиҷӣ мегӯм дига бисёр ай. Интернет магазин мақсад ҳамира бародарои мо дар Москва тасмим гирифтанд ки ҳамира курсша барои ҷавоное ки лаёқатманданд, мехоҳанд ки ҳамхелӣ бизнесҳоро дошта бошанд через интернет, через валбересу ҳамхелиҳо қатӣ. ин ҳамин рақамҳоро дидем бародаро. ин ҳамин рақамҳо дар занг бизанед, бо маълумоти паррара шумо да меган барем бихонед. Мега илм омӯхтан ай гавҳора то ба гурай. Барем бародарои азиз бихонед. ин ҳам як намуди бизнеси зур ай, даромад мекунем, фоида мебинем барои худтон. ҳар касе ки меҳнат мекунад барои худаш мекунад. ина бародарои азиз барем бихонед. курс нав ташкил кардем ба фикрам. мо дар баромадан алоқада ки илтимос ҳамира реклама кунем, биёянд ҷавонои лаёқатманд курса бигзаранд. Маълумат ин бизнеси интернет магазин.